ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қанду наботум зиндаву сарбуланд бошем. хоб ҳозир ман дар калхози Лелин, яъне ки аниқтараш ҷарбоши хуҷабойқил трассае ки ҳамита мебуроя ҳамхел мерава рост боло мерава ай сераҳаи соғутурошо мебуроя. ӯ тарафаш мо хабар кардем ки мезгари тарафи чап мегарди мера мастерскои бародар Тото гузашта мерави раи хлобзавод раи Телмон. И тарафаш гузашта ҳамхел мерава тарафи хоб гузашта ӯ тараф мерава калхози Лелин раи калхози Гулистон мебурояд. худи ман зодгоҳи ман ай ҳамиҷа то анами ҷои эстодагӣ ман то ҳами мисол хуҷабойқилу ҷарбошира ҳамагӣ 3 километр ё 4 километр ай. ҳамун гапу хабарҳое ки мешавад дар инҷа ку ҳозир ман ина миҷа даям ягон гапу хабар нест, бовар кунед. ҳама тенҷи ором ай. ҳамин ман муроҷиати ман ба ҳамин мардуми сарбаланд яъне хуҷабойқилу ман ҳамин ҷое ки ҳозир эстодам ба ҳамин шумо муроҷиати ман ҳамин ки барои чӣ шумо як чизи беасоса паҳн мекунед. мисол ҳамиҷа да ман омадам ман дидам ки ягон чизи реалӣ нест. ҳамун видеое ки шумо роӣ карден ку ба дигар ҷоҳо роӣ карден тамоми дунёда овозаву дарвоза карден номи ваҳдата ким чихел пас заден накунен хеле гап хабар накунен. ҳамин гапҳоро моро медонем, моро метонем ки чӣ гап зенем. ҳамун шав омадам ки ман ягон асос набуд, ман ягон видео накардам. бародаро ҳама тенҷа ором ай. ягон гап хабари зиёдӣ нестай. ин ҳамин ҷоеде ки эстодам ҳамин мардум мегӯян ки дидемуш мегӯян. ҳамин мега як одам ҳамин гапа мезана ҳама фонарикҳо дар дастшон медаванд. тори чирдака дидам мега як кас мега дидам ҳама давидака тори чирдака нишон метиҳанд. ҳама дури ришқара нишон метиҳанд. барои ҳамин чизи асос надора ҳамин чӣ. ин ҳамиҷада ман ҳастам. ин бобото ин ҳамиҷада ба номи худо қасам ман ин худам биём агар ҳамин шав тор буза ин ҳамиҷа ман месам ягон чӣ неста ин ҳамиҷада. ина ман бестам бовар мекунед. ё ки муроҷиати ман ба ҳамун одаме ба ҳамун махлуқ ба ҳамун нинза ба ҳамун ҷин ба ҳамун чизе ки аст ина ман бобои қанд биён ягон мардум ягон чӣ вай накунен ана дар ташвиш натен ина биён хатима шумо ӯ қадарака зурен ӯ қадара мепарен тори чирдако мепарен ям мурда ким киҷо мерен ина бирен хонаи ма бирен пеши ма бирен қатима гап занен қатима гап занеда ма буфам ки шумо киен ҳичка нест ҳичи неста. ҳама тенҷи ором ай. фақат ҳамин худмон ку иродаи мардакиро мустаҳкам кардан дар кор нест. ба ҳар як чи дода шудан дар кор неста. шавда ку ай намози шом да ҳамин падарон нефта ай намози шом будро хонада ховра ягон берун ягон чи нагард ягон чи хай деҳай қишлоқай ҳазор сагай пишакай шағолай рӯбаҳай уба таами думдуми ҳамун сур карда мегарди бечораи ӯ занакоро дар ташвиш медоди. ҳай ин чиза дидам ҳай тапакои ма гашт ҳай боло ҷа траху прах шид ҳай я овози шағол буромад. чӣ гапе камтар мардак шидан дар кор. ба худо ман изо кашидам ҳамин видеое ки шумо мекунед дигар ҷода мепартоем. ина мадам муроҷиат кунед ина биёре ҳамун кияй охи ма қатиш гап занам ку ҳамун ҷинай парияй девай охи нинзай охи ягон одами ай дига ҷо омадагия ина биё мина бобои қанд мешиноси мара бира пеши ма қадима разбор ку тобае. ба худо ҳама тенҷи оромай. ҳозир омадам ҷада бе ҳамин калтакои шуморам бе ҳамин фонарикои шуморам ку ҳамин шербачаҳои ватан ҳамиҷоро назорат дорам. ҳамиро назорат дорам. муҳтоҷи калтакои шумо муҳтоҷи видеои шумо нестад. ҳама паднаблюдане ҳама падназорате гуфтим мардак. бирен айдими кору бору зиндагӣ хитон шем бирен хорем дарами корку бизан хова хора саҳар бо бараб кес бо айдими кору бору шавда чӣ мегарди кӯча ба кӯча дуруни ришқа ба ришқа мегарди. шав дар ҳамун падарон намегуфтем ку шав нагарден шавгардӣ накунед. ҳеҷ гап неста ягон чӣ неста. дилу гурдаву ғайрат доштан дар кор хонаи худа посбонӣ кан дар кор. бародаро ин ҳами кӯча ин ҳами кӯчаи ҳозир ҳамун ҷое ки ҳамин қадар пани кашид мана тенҷу ором ягон гап хабар нестай. ин ҳами кӯча ин тарафи кӯчарам ҳамин хел тенҷ ором ҳама ба кору бори худаш ба фаъолияти худаш кору бори худаш. барои ҳамин ягон паникада дода нашем. бояд мо ку мо тоҷики сарбуланд оши худмона соҳиб бошем. ягон гап нестай. ба худо қасам ягон гап нестай. ҳар кас ҳам фантазия хаёлии худшонад. аки ягон одами мисол ноқусул ақл бошад мисол ягон одами ҷинвара бошад мегӯянд ягон одами вай бошад хай ки ҳазор гап хабар мегӯянд. барои ҳамин ба ин шуд дода нашавем.
ҳама тенҷ ором ҳама айпаи корбори худа ваҳдат ку ҳами хел ҷои тенҷ орому ҳами хел пешрафт кайсе ки дар ҳами сини соли мада ма якум бор бибинем ки ваъда чӣ хел пешрафт кайса чӣ хел гулгушукфон шудеса ба худо ҳами шермардои ватан ку ҳами хел нигаҳ бин доранд ки ягон мурча озор намеёва пурра нидем ҷа ҳама нигаҳ доранд муҳтоҷи мисол чиёи шумо неста тиёқои шумо неста ҳама паднаблюдение ҳама просто накине видео ёфти ку бародарам ягон видео ягон чире ёфти мада занг зад ма 3 километр ман мебиём қатъиам одам ма гам мезанам қатъиам махлуқ гам мезанам қатъиам ҷин ма гам мезанам қатъиам одаме ки гам мезанам нест неке ҳамун чиз нест ки хати гам мезанӣ